пештозони футболи кишвар дониста мешаванд ва инак дар мусобиқаи ҷоми конференсияи футболи осиё ҳам давоми 2 соли охир дар як гурӯҳ бо якдигар иштирок карда истоданд ва ин дуюмин бозӣ аст байни дастаҳои мазкур ки дар мавсими кунунӣ мо мебинем чӣ гуна вазъияти хавфнок ба вуҷуд меояд ва ҳисоб кушода мешавад. Хуҷанд аввалин шуда бинандагони арҷманд ҳисобро кушод. Ним муҳофизатгари ин тим Санҷар Рихсибоев буд ки дар як ҳолати бисёрам ногуворе ки футболбозони тими Истиқлол дар назди дарвозаи худ ба вуҷуд оварданд аз иштибоҳи онҳо истифода кард ва ҳисобро кушод. бале воқеан ҳам мо интизор надоштем ки дар дақиқаи дуюми рақобат аллакай футболбозони дастаи Хуҷанд метавонанд ҳисобро боз кунанд. Воқеан ҳам дар ин лаҳза бубинед ки чӣ гуна як бозигузори хуб аз маркази майдон аз канор оғоз шуд ки онҷо партов бисёр ҳам хуб иҷро гардид ба ҷаримагоҳ ва барои ӯ муассар нашуд, вале дар муборизаҳо бо футболбозони ботаҷриба ӯ то ба охир талош кард ва ин мавқеи худро албатта бо меҳнати бисёр пурмашаққат албатта ба даст овардааст. партов ба ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд бисёр ҳам вазъияти хавфнок барои футболбозони Хуҷанд ва ҳисоб 1-1 мешавад. Манучер Ҷалилов бале нафаре ки дар бозии аввали ин ду даста дар мавсими кунунӣ 2 гол зада буд ва қаҳрамони асосии ҳамон рақобат шуда буд, инҷо аз худ дар дақиқаи 78 дарак медиҳад. анамон бебандуборӣ дар амалу ҳаракати футболбозони дастаи Хуҷанд дар хатти дифоъ билохира таъсири худро гузошт ва бозигарони Истиқлол аз фурсати дар ихтиёр дошта самаранок истифода карданд. ҳисоб баробар мешавад дар дақиқаи 78 бозӣ 1-1. партови бисёр ҳам хуби Табрези Давлатмир ва дар ҷаримагоҳ Муҳаммадҷон ва Воҳид Орасаҳедов монеа шуданд ба футболбозони дастаи Хуҷанд ва билохира Манучер Ҷалилов тавонист дарвозаи Маъмур Икромовро рахна намояд. биёед такрори ин ҳолатро мебинем. зарба ба кунҷи наздики дарвозаи Маъмур Икромов иҷро карда шуд. Маъмур ҳарчанд кӯшиш кард ки дар хато гироҳ медод ва дар қисми дигар ҳоло Хуҷанд бисёр иштибоҳ анҷом медиҳад ва ин боис шуд ки футболбозони дастаи Хуҷанд Истиқлол ҳисобро баробар кунанд. вазъияти хавфнок ва ҳисоб 2-1 дӯстони арҷманд. воқеан ҳам накдауне ки айни ҳол ҳамкори мо гуфт Парвизи Маҳмадамин дар зудтарин фурсат амалӣ шуд ва Муҳаммадҷон Раҳимов туби дуюмро ба дарвозаи дастаи Хуҷанд ворид кард. бубинед чӣ гуна дар дохили ҷаримагоҳ то ба охир футболбоз талош кард барои ба даст овардани тӯб. Муҳаммадҷон Раҳимов нафаре ки баъд аз ба майдон баромаданаш тақрибан намоён набуд, вале инҷо анамон маҳорати баланди инфиродии ӯ аз худ дарак медиҳад. дар бозёфти тӯб муваффақ мешаваду зуд онро ҷониби дарвозаи Маъмур Икромов иҷро равон мекунад. биёед такрори ин ҳолатро мебинем. бо қафаси синааш тӯбро қабул кард, муҳофизатгар ба ӯ халал расонида натавонист ва баъдан зарбаро ҳам иҷро намуд. мас Алишер Баротов натавонист рақобат карда бо Муҳаммадҷон Раҳимов ва инчунин Хуршед Бекназаров. ҳар ду ин футболбоз метавонистанд садирои Муҳаммадҷон Раҳимов шаванд, вале ин ду футболбоз фориғболӣ карданд ва бозингари ним муҳофизаи дастаи Истиқлол тавонист ҳисобро 2-1 намояд. ва оғози ин ҳуҷум бошад аз сӯи Виктор Свежев буд ки тақрибан аз маркази майдон тӯбро бо як партоби тавил ва шояд чанд сонияи дигар интизор шавад. На, бо ҳамин садои шуда ки Насрулло Кабиров баланд мешавад. Истиқлол дар 2 дақиқа таҳаввулоти муайяне дар рафти бозии суперҷоми кишвар ба капитани дастаи Истиқлол тақдим мекунад. муборак бошад бинандагони арҷманд барои тамоми тарафдорон ва алоқамандони дастаи футболии Истиқлоли шаҳри Душанбе. онҳо бори нуҳум тавонистанд ғолиби суперҷоми кишвар шаванд. агарчанде Истиқлол солиёни зиёд соҳиби ин ҷоиза мешавад, вале дар ҳайат ҳастанд футболбозоне ки бори аввал соҳиби ин ҷоиза мешаванд ва барошон ин шодию хурсандӣ воқеан ҳам бепоён аст. аз ҳамин